салом дӯстон, ман Кавсар. қариб ҳамаи шумо медонед ки дар ҳамаи садамаҳои дар ҳавопаймо рух дода каманд онҳое ки ҷони худро раҳо мекунанд ва дар бисёри садамаҳои ба амал омада мусофирони зиёде ҳалок мешаванд. воқеан дар ҳамин лаҳзаҳое ки мо шумо нафас мекашем дар ин дунё ҳазорҳо ҳавопаймоҳо аз ҳар гӯшаи дунё парвоз карда истодаанд ва дар ҳама гӯшаи дунё инсонҳо ба ҳар сабабҳо ҳалок мешаванд. имрӯз он садамаи ҳавопайморо таҳқиқу баррасӣ мекунем ки дар баландии 10 000 метр таркида нафарони зиёде ҳалок шуд ба ҷуз ёрдамчии мусофирон ё стюардесса Весна Вулович. Весна Вулович ягона наҷотёфтаи таркиши ҳавопаймои Югослав Airlines мебошад ки ба китоби рекордҳои Гиннес дохил шудааст. 26 январи соли 1972 ҳавопаймои Макдонел Дуглас DC-932 ширкати ҳавоии Югослав Airlines омодагӣ медид барои парвоз дар масири Стокгольм, Копенгаген, Загреб, Белград. дар ҳавопаймо 28 нафар аз ҷумла 5 узви халабони ёрдамчии мусофирон ки дар миёни онҳо яке Весна Вулович буд ба ҳаво парвоз карданд. ҳангоми ба фазо баромадани ҳавопаймо мушкилие дида намешуд. мусофирон бо як хурсандӣ ба умеди зуд расидан ба макони дилхоҳашон нишаста буданд. парвози ҳавопаймои Югослав Airlines дар баландии 10 000 метр дар масири муайяншуда парвоз мекард. ёрдамчии мусофирон ё стюардесса бо номи Весна Вулович набояд дар ин ҳавопаймо парвоз мекард, аммо бо сабаби иштибоҳи ширкати ҳавоӣ ӯро ба ҷои дигар стюардесса бо ҳамин ном Весна Николич таъин карданд. дар асл ин иштибоҳ буд, лекин иштибоҳе ки сабаб шуду Весна Вулович машҳури ҷаҳон гардид. дар рӯзи парвоз Веснаи 22-сола ҳанӯз таҳсилашро тамом накарда буд ва дар ҳайати ёрдамчиҳои ҳавопаймо таҷрибаомӯз буд. пас аз 1 соати парвоз ҳавопаймои DC-9 ширкати ҳавоии Югослав Airlines аз дигар нуқтаи масир аз стансияи радиоии Хермсдорф дар Олмони Шарқӣ гузашт ва дар баландии 10160 метр қарор гирифт. мусофирон бо як умед хурсандӣ карда, хурсандии стюардесса ҳадду канор надошт, чун ин аввалин парвози ӯ ба ҳайси кормандони ҳавопаймо буд. дере нагузашта дар баландии 10160 метр дар ҳавопаймо таркиш ба амал омада, қисми кабина аз корпуси асосӣ ҷудо шуда, ҳавопаймо дар наздикии деҳаи Сербска Каменисе дар наздикии шаҳри Ческа Камениси Чехословакия ҳоло қаламрави ҷумҳурии Чех ба замин афтод. бо сабаби таркиши зиёди дар ҳавопаймо қисмҳо дар масофаи 1 километр аз якдигар ба замин афтоданд. он қисми ҳавопаймо ки стюардесса Весна дар он қарор дошт, аввал ба дарахтон афтода, баъд дар наздикии деҳаи маҳаллӣ ба замин афтод. баъди ба замин афтодани қисмҳои ҳавопаймо сокини маҳаллии ҳамон минтақа марде бо номи Бруно Хонке ки собиқ табиби бемористон дар давраи ҷанги бузурги ватанӣ буд, ба ҷои суқут шитофта аз миёни харобаҳои ҳавопаймо стюардесса Весна Вуловичро дар ҳолати вазнина пайдо карда, ёрии аввалини тиббиро ба ӯ расонд. дар натиҷаи таркиш ва суқути ҳавопаймо 27 нафари дар ҳавопаймо буда ба ҷуз Весна Вулович ҳалок шуданд. тибқи тафтишоти расмӣ пеш аз харобшавӣ дар ҳаво системаҳои ҳавопаймо ба таври муқаррарӣ кор мекарданд ва халабонҳо дар ҷойҳои худ буданд.
баъди муоина дар хуни халабонҳо ягон моддаи спиртӣ ва нашодорро пайдо накарданд. сигналҳои фалокат ё хабар дар бораи вайрон шудани системаи ҳавопаймо сабт нашудааст. ҳавопаймо нисбатан нав буд ва 1 сол пеш аз суқут ба парвоз баромада буд. баъди тафтишҳо муайян карда шуд ки сабабҳои таркиш дар қисми бағоч моддаи тарканда будааст. баъди 10 рӯзи фалокат хадамоти амнияти давлати чехословакия пораҳои соати зангдорро аз ҷои ҳодиса пайдо карданд ки ин як ҷузъи механизми тарканда буд. баъди пурсиши кормандони фурудгоҳ муайян карда шуд ки шахси номаълум ва шубҳаноке дар ҳангоми ҷобаҷо кардани бағочҳо қарор доштааст. гумон меравад ки дар ташкили ҳамлаи террористӣ пайравони созмони устеси хорватия буд, аммо то ҳол шахсияти нафарони дар ҳодиса рабт дошта маълум нашудааст. бар асари суқут весна вулович захмҳои ваҳшатноке дида қисми косахонаи сар, 3 сутун муҳра ва ҳарду пояш шикаста буд. баъди расонидани ёрии тиббӣ весна дар муддати 20 рӯз дар ҳолати кома қарор дошт. муолиҷаи ӯ 16 моҳ давом карда дар муддати 10 моҳ ӯ фалаҷ буд ва ба пӯ барнамехест. моҳи феврали соли 1972 стюардеса весна вулович ки аксаш қариб ҳар рӯз дар телевизион намоиш дода мешуд, пас аз 2 моҳи садама ба белград оварда шуд. аввали тирамоҳи соли 1972 вулович аз беморхона ҷавоб дода шуд. баъди аз беморхона озод шудан весна боз хоҳиши дар ҳавопаймо сафар карданро дошт. мехост дар ҷои кори худ фаъолият кунад, аммо раҳбарияти ширкати ҳавоӣ ин имкониятро ба ӯ надод ва ӯро ҳамчун нозири ҳавопаймоҳои боркаш дар фурудгоҳ ба кор гирифтанд. пас аз 13 соли фалокат наҷоти мӯъҷизавии весна вулович ҳамчун ҷаҳидан аз баландтарин нуқта дар фазо бидуни парашют ба китоби рекордҳои гиннес ворид карда шуд. весна вулович баъди 18 соли фаъолияташ дар ширкати ҳавоӣ бо сабаби норозигӣ аз раҳбарият кори худро тарк кард. весна вулович 66 сол умр дид. 23 декабри соли 2016 ӯро дар манзилаш мурда пайдо карданд. хешу табор ва ёру дӯстон муддати дароз ба ӯ суҳбат карда натавонистанд. онҳо полисро даъват карданд ки дари хонаи ӯро кушоянд. сабаби марги весна вуловичи машҳур маълум нест. дӯстон қайд мекунанд ки саломатии зан вақтҳои охир ба таври назаррас бад шуда буд. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба охир расид. ҳодисае ки гуфта гузаштем мӯъҷизае мебошад ки бо весна вуловичи олмонӣ рух дода буд. бигузор ҳеҷ вақт садама рух надиҳад. ҳама фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. хайр, то наворҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.